هر یک مناسبت‌های استحصالی با وجود آورنده وضع اجتماعی در همه ساختارها است و وابسته به وضع اجتماعی اقتصادی در جمهوری جای داشته و به حسابگیری مسئولیت پدر و مادر ما اون فرزند را تربیت کردیم که هم در مکتب هم در ورزش یک موفق باشد، چون که او آینده در شرایط بازاری موقع خودش را معین کردن است. خاطرش کمتر تند است. از همین لحاظ بسیار که به هیجان می‌آید، خطایی بسیار می‌کند. در وقتی اسپارینگ باشد خود را بهت نصف حس می‌کند، خطاییش هم کمتر است. در نمود طول باشد اگر اونجا که عصب که بسیار کار می‌کند، خطایی با خودی بسیار راه می‌دهد. از همین در برآمدش در آخر این خطا کرد، بعد خودش اقرار شد که آخر بعد خطا کردم. ба пиндори зумра мардумон ки ҳамин андешаро ба худ қабул фармудаанду ба дигарон ҳам тавсияву пешниҳоди боварӣ бар он доштан мекунанд ин аст. яъне кӯдакон мисли пластилин ё масолеҳе мебошанд ки дар вақти наврӯстагиву бачагӣ аз онҳо ҳар чизеву касе хоҳем мерӯёнем. дар шумули ҳамон гуфтаи бузургон ки нахуст хишти девор агар устувор гузошта шавад аз боду бороне намеёбад газанд то абад. мақсаду мароми моро гумонам аз ин гуфтаҳо ба қадри кофӣ ки пай бурдид. оре қаҳрамони навбатии барномаи ифтихор ки бо ифтихор бобати кору ҳунараш ҳарф мезанем, як навраси пурҳаваси пешаи паймуда буда. ҳолову ҳанӯз дар аҳди наврасӣ қарор дорад, аммо ба як қатор дастоварду дастмӯзаҳои ноилшуда ки дар ҳамин намоиш қисса мекунем. Франция, Чехия, Швеция, соли 2017 дар шаҳри Мински кишвари Беларусия мусобиқаи муҳташами ҷоми ҷаҳон дар риштаи таеквондо ITF баргузор шуд. дар ҳайати мунтахаби таеквондочиёни мамлакат исми яке аз варзишгарони наврасу тавонои тоҷик Мансурзода Зубайр ҳам шомил буд. اونجا وزنش خیلی کم بود. اونجا در سال وای زبیر 11 12 13 ساله وای وزن کردیم. میمونن که وای وزن 35 سر میشود و وزن وای 24 25 بود و برآمد خیلی همراهی که وزبی بودن وای حکتی کار کرد سه جای سه وای جو. барои Зубайри бетаҷрибаи арсаҳои майдондории ҷаҳонӣ ин нахустин қадаме буд дар мусобиқоти сатҳу сифати фародуниёӣ ки баъди чанд карат унвони қаҳрамонии Тоҷикистон ширкатдори ҷоми ҷаҳон шуду ҳунару истеъдодашро манзури мардумони сайёра намуд. пурсидам ки чаро ту ошуфта ҳастӣ? гуфт ман бо дигар тайёрӣ рафтам, аммо вобаста ба тайёрӣ дидам он ҷоеро ки мехостам ба он ҷой сазовор нашудам. аз ин сабаб ман худро хиҷил ҳис мекунам. гуфт
بعد من با پدرش مصلحت کردیم گفتیم خواهی کمک نسبتی بخشی انتخاب کردهش زیادتر با آن مشغول شد. بعد بود که در یک روز یک مرتبه نه 2 مرتبه 3 مرتبه میرسن مشق میکردن میامدن. дар вазну мақому мартабаи зубайр бештар аз 40 ҳамтову ҳамовардаш ҳаққу ҳуқуқи ширкат варзидан доштанд ки аз ин ҳисоб ҳарифони ӯ ҳам афзун буданду бо ҳар кадоми онҳо арзанда рақобат бинмуда то ба марҳилаи ниманиҳоӣ роҳи худро ҳамвор бинмудан ёрист. вале аз ҳамин давра сарафкандаву аз идомаи рақобатҳо бенасиб монданаш ҷурму гуноҳи ӯ набуд, чаро ки таҷриба кофӣ набуд. дар он ҷо ҳам камарбандро нигоҳ мекунанд, ҳам вазнро нигоҳ мекунанд, ҳам синни солро нигоҳ мекунанд. аз ҳамин сабаб дар синни соли зубайр дар вазни онҳо қариб ки 45 нафар буданд. соли 2017 дар ҳамино қариб ки 7 ё 8 маротиба ба муҳориба баромад. давраи нимниҳоӣ аз тарафи ҳарифи белорусаш шикаст хӯрд ва ҷои сеюмро ишғол кард. ман вақте аввалин бор ба мусобиқаи байналмилалӣ рафтам, шаҳри Минск, Беларусия рафтам. аввалин бор вақте ки ман рафтам, падару модарам ба ман умед доштанд ки ҷои аввалро мегирам. ба ман боварӣ доштанд. вақте ки ман рафта ҷои сеюмро ишғол кардам, ман хеле озиқ шудам. ман ба падару модарам гуфтам ки ман кӯшиш мекунам ки бори дигар ҷои аввалро гирам. тавре коршиносону мураббиёни ришта иброз доштанд барои бори аввал баршудан бар мақоми қаҳрамонӣ ба зубайрашон таҷрибаву маҳорату малакаи мусобиқоти сатҳи байналмилалӣ зарурӣ набуд ки фақат худро бо нишони биринҷӣ ё ҷои саввум қаноат доду бас, ки ту гуфтӣ ин дастмӯза ҳарчанд барои худи зубайр ва аҳли оилаву устодонаш баҳои буланду беҳу боло буд, аммо норозиву ноқаноатмандона аз ин пайғом ба ватан баргашту ба қасди нишони тиллои ҳамин мусобиқот камар бубаст. дар намуди спаринг ҳам ман, ҳам мураббиш ва тамоми падару модароне ки дар гурӯҳи мо ҳастанд, ҳамаш умедвор буданд ки зубайр ҷои аввалро мегирад, барои он ки зубайр дар вазни худ аз ҳисоби чусту чолокияш қариб ки ҳамто надорад. аз ҳамин лиҳоз ман умедвор будам ки зубайр ҷои аввалро мегирад. вале мутаассифона аз намуди тул ки ҳаст, ман умедвор набудам ки зубайр ҷои аввалро ҷои намоёнро ишғол мекунад. ҳамин таврам шуд. дар якум баромадаш аз ҳисоби аз намуди тул шикаст хӯрд. рақиби ман аз шаҳри Минск, ҷумҳурии Беларусия буд. ман ӯро бурида истода будам, аммо ман бисёр ғалдида будам. огоҳӣ бисёр гирифта ҷои сеюмро ишғол кардам. ба қавли Мансур Оймаҳмадов, бахту нобарурии таеквондочиёни моро на танҳо нарасидани қувваву тавону таҷриба омилу иллату муҷиби аслӣ будааст, чаро ки дар ин асно бояд иқрор шавему ба худ қабул фармоем ки варзишгарони навраси кишварҳои Украина, Россия, Ҷопону Корея аз бачаҳои мо дида тавонмандтару тану тушманданд ки онҳоро мағлуб кардан кори бас сахту сангин бувад. ҳунари маҳорати онҳо ки чихи дар фарзандои мо баланд шуда истодааст, дар рақибони онҳо ҳамчунон зиёд шуда истодааст. аз ҳамин лиҳоз сол ба сол душвор шуда истодааст дар иштироки онҳо ва ғолибат ба даст овардани онҳо хеле душвор шуда истодааст. бартарии онҳо дар ҷисму қуввати онҳо ҳаст ки аксарияти онҳо славяни мебошанд ва онҳо қадди дароз вазни зиёд доранд. фарзандои мо камтар лоғартар ҳастанд нисбат ба славяниҳо.
ба гуфти падари Зубайр Мансур Оймуҳаммадов, дар оилаву авлоди эшон қариб ҳама ба варзиш сару кор доштанду олуда ба ин пешаву пайраҳа буданд, ки ҳамин гирифторӣ ба тариқи ирсӣ ба ҷигаргушаашон Зубайри Наврасу навхустаи шаҳидои навниҳоли боғи варзиш гузаштаву ба тахмин аз доди 5-6 солагӣ аз худ чун як бачаи чолоку часпон дар хислату ху рафторҳои чандириву чақонӣ манзур месохту хоставу нохоста худро ба обутоби бадан мезад, ки фикру хулосаи волидонро нуқта гузошт, то ӯро ба толори тайгвандо баранд. дар оилаи мо қариб ки ҳамаи фарзандои машғули варзиш буданд, вале ягонтаи мо ба итмом нарасондем. ман аввал тайквандоро аз телевизори Сафина дида ба ман хеле маъқул шуд ва падарам маро ба тайквандо бурд. падарам гуфт ки ман як шинос дорам, маро ба пеши тренерам бурда. тренерам ба ман гуфт мехоҳӣ ки машқ кардан? ман гуфтам бале, ман мехоҳам машқ кардан. аввалин вақте ман рафтам, он ба ман тӯли ёд дод. тӯли, баъд аз тӯли спарринг. ба ман ҳам спарринг, ҳам тӯли махкул шуд. барои ҳамин ман ният карда будам ки Зубайрҷона дар як риштаи варзиш монам ва худро обу тоб диҳад. аз ҳамин лиҳоз Зубайрҷона ба риштаи теквандо бурда мондам. хостам ки дар оянда парчамбардори миллат шавад. вақте ман Зубайрҷона бурдам, ин синни соли 6 сол ҳамагӣ дошт. ин хости худи ман шуд. вақте худашро бурдам, худаш ба дафъи якум бор маъқул шуд. аз ҳамон рӯз эътиборан ки ман ин ҳамон теквандо мондам ки давом диҳад ҳамонҷо. Мансурзода Зубайрро 2014 сол ба дар толори варзиши теквандо ИТФ овардан. падараш ба шинос кати овардам дар толор. Зубайрро якум рӯз дар машқ мондем машқ кардан. вай хеле худша беҳтар бо камарбанди дигарро нигоҳ накарда, вай худша беҳтар бо нишон дод. баъд аз машқ гуфто ман мехоҳам ки давом диҳам ки чемпиони ҳамин парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. сар аз соле ки сарсониву саргардонии Зубайри Наврас дар варзиш шурӯъ шуд, дигар аз мураббиаш Аслиддин Султонов як маҳшар нозукиҳову дову бандҳои форихи тайквандоро фароҳам омӯхт, ба қадри тавон онҳоро аз бар кард ва баҳри ширкат дар як қатор чорабиниҳои муҳими ҷумҳуриявӣ, ки дар гӯшаву канори кишвар доир мешуданд, ширкату нерӯсанҷӣ мекарду нишонҳои тиллоро ба номаш муҳр мезад, ки дар ин радифу росто метавон мусобиқаҳоеро ном бурд, ки дар шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ мисоли ҳисору шаҳри нав Ваҳдату Турсунзода ва ҳамвора дар шаҳри Душанбе сурат мегирифтанд. тренери ман Султонов Аслӣ ба ман гуфт ки ба наздикӣ чемпионат аст, тайёрии сахт дидан лозим аст. ман тайёрии ҷиддӣ дида ба чемпионати аввалин баромада ман ҷои аввалро ишғол кардам. маро тренерам, падару модарам ва бобоям, бибиям маро табрик карда ва ба ман гулҳо доданд, табрик карданд. вақте ки ман якум чемпионат баромада, ман ҷои якумро ишғол кардам. баъд тренерам ба ман гуфт ки ту варзишгари беҳтарин шуда метавонӣ. ман тайёрӣ дида ба ҷумҳуриявӣ байналмилалӣ тайёр шуда, ба ҷумҳуриявӣ рафта ҷои аввалро гирифта омадам.
зубайр тӯли фурсату фосилаи фаротари 5 сари сол ки мунтазаму пайваста шабу рӯзро саргарми машқу тамринҳо дар толори тамринӣ сар меоварду дар ин радифу росто ҳамвора дар мусобиқаҳои мухталифи сатҳи ҷумҳуриявӣ ширкату майдондорӣ мекард, дар ин миён ба гоҳи муҳорибаҳояш ками андар кам мулзам шудаву аз маърака сарафканда гардида дигар яксара нишонаҳои тиллоро овезаи гарданаш бинмудааст. дафъи аввал зубайр дар ноҳиявӣ иштирок кард, ба фикрам ки дар шаҳри турсунзода буд. дар онҷо ки хеле хуб баромад кард, аз ҳисобе ки худ хароб ки буд, чусту чолок буд. аз ҳамин ҳисоб мураббиашам таъкид кард ки илтимос зубайрҷона монед давом диҳад, ояндаи хуб дорад. чӣ ҳунаре ки дорем мо сарфа мекунем барои ояндаи хуб доштани ҳамин зубайрҷон. ва ман қонеъ шудам аз ҳамон эътиборан ки бисёр вақтҳо тамринош ба худам меравам. ҷое ки хато мекунад мураббиш мефаҳмонад, худаш бо фарзанди баэҳсос ки ҳаст дар хона омада тамринҳоашро давом медиҳад, такрор мекунад. аз ин нигоҳ интихоби ӯ барбар машғулшавӣ бо варзиш хоҳиши шахсии худи ӯ буд ва рағбати падараш. ҳарду ҳамроҳ ба тамрин мерафтанд, ба варзиш мерафтанд ва аз он ҷо бармегаштанд. чизи дигаре ки дар ин набера ба ман хеле хуш меояд, ӯ нисбати ҳамсолону ҷинси латифе ки ҳамроҳаш бозӣ мекунад, боре надидам ёки нашунидам ки вай нисбати онҳо баландрафторӣ карда бошад ё нисбати онҳо ноҳаққона рафтор карда бошад. барои куҷое ки буд дар ҳимояи онҳо буд. вай мехоҳад ки як кас беҳтар худша нишон диҳад. вай чизи вай ҳаст ки ҳаракаташ нисбат дигаро ва беҳтар ҳаракат мекард ки ман чемпион шавам гуфта, чемпиони республика, чемпиони городской шавам гуфта, худша беҳтар нишон медод, машқ мекард. нисбат дигаро ба нигоҳ накарда вай худша пешравиша беҳтар чиз мекард. якум мусобиқа дар шаҳри турсунзода чиз шид, мо уҷа вайро якум мусобиқа бурдем, уҷа мондем. боварӣ доштам ки вай янге метавонад ки кор карда. баромад ҳарифоша маҳлул кард. 100% дар ҳамаш иштирок кардам, чӣ дар шаҳри турсунзода бошад, чӣ дар ваҳдат бошад, чӣ дар ноҳияи шаҳраки шаҳри нав бошад, чӣ дар душанбе. дар ҳама ино ман иштирок кардам. зубайрҷон қариб ки дар ҳама амино ғолиб шуд, ҷои аввалро гирифт. зубайр феълан толибилми литсеи барои хонандагони болоиқати равияи иқтисодии шаҳри душанбе буда дар синфи панҷуми ҳамин даргаи таълимӣ ба илму донишандӯзӣ машғул аст. ба гуфти як ида мударрисони ин тадрисгоҳ, зубайр ворид дар ин муассисаи таълимӣ толиби хушхону хушрафтор хеле кам буд. пас аз оне ки вай ба литсеи мо дохил шуд, аллакай мо аз ҳамон пешравии ӯ на танҳо дар риштаи бигем дарсу хониш ва дар равияи варзишӣ низ хабардор шудем ки дар чӣ қадар озмунҳо иштирок карда сазовори ҷои якум, дуюм, сеюм гаштааст. дар дарсҳо фаъол аст. баъд як чизи дигарро масалан ман дар бача дарк кардам ки ҳастанд нафароне ки масалан хонанда дар як равияи варзишӣ агар фаъол бошад, бисёртарашон дар хониш камтар танқисӣ эҳсос карда мешавад. аммо хушбахтона вақте ки мо масалан ба Мансурзода Зубайр назар мекунем, чӣ дар равияи варзишӣ ё чӣ дар масалан хонишаш, яъне ки ҳамон як пешравиҳоро мо дарк мекунем. чунки ман худам хаткунандаи аввалини ҳамин литсей мебошам, ман хостам ки фарзандам ҳамон ҷо давом диҳад.
аз ҳамин лиҳоз ман фарзандам бурда Зубайрҷонро бурда онҷа аз имтиҳоно ки худаш гузашт бурда онҷа супоридам. зубайр борҳо барои хониши аъло, рафтори намунавӣ ва ширкати фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ аз ҷониби роҳбарияти мактаб бо диплому сипосномаҳо қадрдонӣ шудааст ки ин хислату хуру ӯ ба иқрори омӯзгорон аз қиблагоҳаш ба мерос бурда. дар дарс масалан ҳаст нафароне ки бисёртар ҳамон варзишгар буданаш эҳсос мешавад дар кадом ҳолат дар синф бисёртар медавад калидорҳо ба яке масалан роҳравҳо ба мо бисёртар мушоҳида менамоем. Мансурзода Зубайр масалан то вақте ки ман аз волидайнаш нафаҳмидам дарк намекардам ки ҳамин бача варзишгар аст, яъне ки ҳам қадар писари ором табиатан, яъне ки ин як кӯдак беам алоқамандӣ дораду лекин ҳамон фикр мекунам тарбияи хуби аз ҳамон оила саршудагӣ ки Мансурзода Зубайр дар вақти дарсҳо бо диққатона гӯш мекунад ва ё ин ки масалан ҳамон як ҳаста нафароне ки вақте ки дар як ҷо як соҳиби ҷӯш шудан ё ки соҳиби ягон мукофот шудан аллакай ҳамон чизи худашонро аллакай кӯшиш мекунанд ки як касба яъне ки нишон метиҳанд чӣ гӯем. Лекин Мансурзода Зубайр бо вуҷуди ҳамин қадар муваффақиятҳояш як хоксор ҳамчун як хонандаи хоксор моро мешиносем, яъне ки дар вақти дарсҳояшам ё ки дар масалан мо бо дӯстояш вақте ки вайро мебинем нашудааст ки масалан қат ягон ҳамсинфи дигараш яъне ки ягон заду хурд кунад ё ин ки ягон гапашон гурезад. Ҳамин қадар яъне ки тарбияш хеле ҳам хуб аст. вобаста ба қудрату тавоноии худаш, вобаста ба имкониятҳои худаш бояд вай шуғли дар оянда дӯстдоштаи худашро интихоб ё спорт мешавад ё вобаста ба он ки кадом илмҳоро бештар дӯст дорад мумкин шояд аз қафои он илмҳо шояд меравад. барои ҳамин агар ин хел фарзандро агар ин хел тарбия накардем باید در نیمه راه ماندنش ممکن است. برای اینکه او فرزند در نیمه راه نماند ما باید به او اول آزادی دیم که او وابسته به قابلیت و لیاقت خود خواند و مشاهده می شود که در مکتب او بچه‌ای نیست، عقب مانده نیست، بچه‌ای در خطر با ورزش موفق بودن هم در خواندن هم موفق است. من درس‌های ترمینولوژی، کامپریشن، روسکی язык، математика رو دوست می‌دارم. من در آینده می‌خواهم که لیاتچیک شوم. بسیار درس‌های ما با زبان انگلیسی است. соли 2018 боз ҳам шаҳри ошнои Мински, Беларусия ин бор низ ҷоми ҷаҳон дар риштаи таеквондо ITF. иштирокчии ин маъракаи муҳташам кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил буданд. мин ҷумла тоҷикистони моро ҳам як зумра таеквондочиён ба вижа шогирдони хурдсоли Аслиддин Султонов муаррифгар буданд ки дар ин росто Зубайр низ ба сифати як варзишгари ҷасуру тавоно ба арсаи майдондорӣ баромада бо 6 ҳамтои сарсахти хеш хоб ва озмоӣ намуд. وقتی که من سال 2018 با مینسک رفته شهر بلاروس رفته من با 6 نفر برآمدم از دولت روسیه، اوکراین، بلاروس، قزاقستان، ازبکستان بوده. من آنها رو شکست داده جای اول رو گرفتم. یکم همراهش یکم برآمد کرد خودش گم کرد کمتر. برآمد با من وای کتی گام زدم من زین بعدی که خی شید کی گپ نگرفت، شید گپ نگرفت خودش گم کرد. باید ما بگیم که با این کار کن چیزی که ما دیدیم وای نمیبینه خودش. وقتی که استاد میبیند وای همراهش خی کار کرده است و همون چیزا رو که خطایشون اصلاح کردم با گوش نکرد. بعد دویم رقابت با فهمیدم که تو اگر مرا گوش نکنی تو بای میدی. و خیلی فکر کرد برآمد گوش کرد مرا با خیلی مشغول کرد. مسابقه را جای اول را شدم. من خیلی خرسند شدم که فرزند من جای نمایان رو گرفت و پرچم دولت رو پرافشان کرد. خیلی خوشبخت حس میکنم. این احساسات رو زندگی کردم در کار. بهتر از فهمیدن دشوار است.
حتی میتوند اشک شادی هم باشه. بله اشک شادی برزونات. وقتی که بلاروس رفت من اول راستش بگم انتظار نبودم، گفتم خب میرود ممکن باز یا جای دوم یا جای سوم میگیره. رفت در قطار همسالهای خودش برآمد کرد و اما چیزی که در آن فرزند خیلی خوب مشاهده میشود در او غرور مغروریت دیده نمیشود. این چیزی شایان دستگیری از شایان تحسین است. دیگری است که از کم اندیشگی خود از این موفقیت‌ها سرگرم شده کارهای ناشایسته را انجام دادنش ممکن است، اما در این همین خصلت عموما دیده نمیشود. یا که ما در عائله ممکن خودمان همین خیلی سختگیر هستیم و همه ما خدمتی هم که کرده باشیم بار مغرور نشدیم و هر چی یافتیم از خاکساری خود یافتیم و آنجا که رفت جای یکمو را که گرفته آمد تبریک کردیم، تحسینش گفتیم. акнун суру суруру шодмониҳои беинтиҳоро роқими сарнавишт бар хонаводаи зубайр рақам зада буд ки ҷигаргӯшаашон аз ин мусобиқоти бонуфузи гитӣ унвони қаҳрамонӣ ба даст оварду бо нишони тиллу овизаи гардан бар шуд бар тахту бахти буланд ки ба ифтихори ӯ суруди миллӣ мутантан садо доду ливои пурҷилои тоҷикон парафшонӣ намуд ки дигар ҳамин буд лаҳзаи хушбахтӣ, дигар ҳамин аст як ҷаҳон шодӣ, ки дигар ҳамин буд комгориву сарафрозӣ аз ин арсаи унвонҷӯӣ. جای اول اشغال کرده با تاجیکستان آمده مرا پدر مادر و مربیم مرا دستگیری کرده گفتن تو میتوانی چمپیون جهان شوی. با من وقتی که به مکتب رفتم همسفان دستگیری کرده گفتند تو میتوانی چمپیون جهان شده. جای باز رفته جای اول رو گرفته با تاجیکستان برگرد.